салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Шаби бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бедорхобиро барои мухлисон овард. дастаи каталонӣ барои анҷоми бозии сафарии худ ба шаҳри Милан сафар карда буд ва моро бозии душворе бо рақибе ки талоши ба даст овардани ғалаба буд интизор мерафт. пеш аз ин дидор бо ҳайати эҳтиётӣ шогирдони хаби бозии хуб нишон дода истода буданд ва аз натиҷаҳо мухлисон қаноатманд буданд. Барселона дар Лигаи Чемпионҳо танҳо аз Бавария шикаст хӯрда буд. Интер бошад дар ду бозии охир мувоҷиҳи шикаст шуда буд ва ин сармураббии тими миланиро зери фишор мебурд ки дар сурати бад шудани ҳолат дар даста аз вазифа сабукдӯш мешуд. Интер бидуни муҳаррики асосияш Марсело Брозович ба майдон баромад. онҳо шанси хубе дар назди мухлисон барои нишон додани ҳунару маҳораташон пайдо карданд. натиҷаи бозӣ ва шарҳи онро дар навори имрӯза пешкашатон мекунем. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои нав омода сохтан. омода бошед, пас сар мекунем. дар бозиҳои рӯзи дуюми Лигаи Чемпионҳо тамошои рақобатҳои ҷолиб дар назар аст. яке аз бозиҳои диданиро дастаҳои Севилия, Боруссия ва Челси Милан пешкаши мо мекунад. тамошои бозиро бо 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ин ҳам муҳимтар бонус то $100 бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосии Барселона пеш аз бозӣ чунин буд. дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Алонсо, Гарсия, Кристенсен, Роберто, нимҳимоятгарон Бускетс, Педри ва Гави, ҳамлагарон бошанд Дембеле, Левандовски ва Рафиня ба майдон баромаданд. аз дақиқаҳои аввал каталониҳо роҳҳои амалисозии ҳуҷумҳоро меҷустанд. Интер кӯшиш мекард аз ҷаримагоҳ зуд берун ояд то прессингро бартараф кунад. аввалин зарбаи мустақим низ аз ҷониби бозингарони Интер зада шуд ки Чалханоглу талош кард. ҳунари хуби Тер Штеген ҳолати ба вуҷуд овардаро бартараф кард. Барселона дар дақиқаҳои аввал имкони истифода аз зарбаҳои стандартӣ пайдо мекард, вале танашон ки гарм нашуда буд, охири кор бебарор хотима меёфт. ҳамчунин собиқ дастпарвари Барса Онана дарвозаи Интерро хуб муҳофиза мекард. дар дақиқаи 22 Дембеле бо гузаришҳои зебояш то ба ҷаримагоҳ рафта расид, вале партофташро Рафиня натавонист мустақиман ба дарвоза занад. довар бозиро баъд аз ин манъ карда Бавар барои ҳолати пеш аз ин рухдодаро санҷидан муроҷиат кард ки бозингарони Интер ишора ба бозӣ ба даст мекарданд, вале қарори довар он шуд ки ягон бозӣ бо даст нест, зеро қабл аз он ҳолати офсайд ба қайд гирифта шудааст. Хоакин Корея дар дақиқаи 29 тавонист дарвозаи Барсаро рахна кунад, вале он ҷо ҳам ҳолати офсайд ба қайд гирифта шуд. қисмати аввали дидор ба анҷом мерасид ки дар дақиқаи дуюми изофа кардаи довар Ҳакан Чалханоглу боз ҳам зарбаи обдурашро такрор карду навбати дуюм муваффақ ба кушодани ҳисоб дар дидор шуд. тантанаи мухлисон дар варзишгоҳ зиёд шуду дастаҳо бо ҳисоби 1-0 ба танаффус баромаданд. бозии Алонсо на он қадар мақбули дили мухлисон ва мураббӣ шуд. ӯро дар дақиқаи 63 бо Балде иваз карданд. ана дар дақиқаи 67 ба Педри муяссар шуд ки ҳисобро баробар созад, вале хурсандии бозингарон дер давом накард. довар барои ҳолати бозӣ бо даст ба вар муроҷиат карда қарорашро оиди гол иваз карда бекор кард. ин то ҷои рӯҳияи бачаҳоро вайрон кард. дигар то анҷоми рақобат мо ба ҳар восита вақткашии бозингарони Интерро дидем ки ба 6 корти зард гирифтанашон оварда расонид. бозӣ бо натиҷаи хотима ёфт ки касе мунтазираш набуд. хави қарори доваронро ва рафти бозиро чунин шарҳ дод: ман бисёр хашмгинам ва натиҷаи бозиро ноадолатона мешуморам. ман қаблан қайд карда будам ки бигзор доварон ҳам ба назди рӯзноманигорон омада ҳолатро шаҳр диҳанд, аммо довари имрӯза аз шаҳри қарораш дасткашӣ кард. мағлубияти навбатӣ кори моро душвор мекунад. акнун Интер 6 хол дорад. моро 3 бозии монанди финал интизор аст. медонам мо бояд худамонро критика кунем, вале бозии даста дар қисми дуюм вақте ки бачаҳо хаста шуданд боз хубтар гашта буд. дар бозӣ бо Интер дастаи каталонӣ 50 партоф ба ҷаримагоҳ кардааст ки бори аввал ин нишондодро ба қайд гирифтаанд, вале ягон тои онҳо бо барор ба гол табдил нашуда буд ки даҳони довар ҳам баста шаваду вар ҳам дахолат накунад. Сержи Роберто оиди бозӣ гуфт ки голи моро барои бозӣ бо даст ба қайд нагирифтанд. дар ҳолати иҷрои ҳамин кор аз ҷониби рақиб пеналти ба мо надоданд. ман намедонам бо қарори довар чӣ шуд, вале аён аст ки довар сабаби худро он ҷо дошт ки пеналти нагузорад. тибқи иттилои Хави Мигел, Барселона шикояти расмии худро бобати доварӣ дар бозии мазкур ба УЕФА пешниҳод кардааст. талафоти дигар низ барои Барса дар ин бозӣ ба қайд гирифта шуд. Кристенсен ҷароҳат бардошт ва муддати 3 ҳафта наметавонад ба даста кӯмак расонад. Барса ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. то боздид, хайр дӯстон.